салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархтиҷӣ. имрӯз мо дар ноҳияи рӯдакӣ бозори иброҳимбек қарор дорем. ба шумо нархнавоҳои дарвозаи номери 1, бисёр намудҳои дарвозаҳо, качели, катҳои оҳанӣ, перилла ва дигар чизҳои оҳаниёро гап мезанем ва тарзи сохтанашу рангу бор карданаша нишон медиҳем. видеоро то охирча тамошо кунед. дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман обуна шавед ва як лайк қатъи дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, нархнавоҳои бисёр чизҳоро кӯшиш карда ба канал барор дестем. гузаред, тамошо кунед. агар ай канал наёфтед, ба комментария нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай аллоҳ баракат. ай шумо боша якта лайк. дӯстони азиз, рафтем. бародаро, салому алейкум. ман бозори иброҳимбек. дарвозаҳои мо мана нав бо дарвозаҳои нав задем. мана ин размерош 4x3, профилои 6x4, листои 1.5 магнитогорс, нархаш 5800, нархои дастрас, профилои 6x4. худо хоҳад бо мана инҷа дорем. инаишам 4x3, профилои 1.2, профилои 1.2, ваш тарафи шарнирш 1.8 мешад, листошам 1.2, нархаш 4800 сомон. инам нархи дастрас шудаги. мана модели нав, чихеле ки шумо интизор буден, модели нав кай мебуре. мана модели навам краска кардем. ин ҳам двойной, ай дуруншам обшиват кардагиай, листош 1.8, талшинаш 1.8, профилошам профилои навзай, модели нав. нархаш 14000 сомон шид. мана ба вай бошад ба намин номеро 918 72 77 77 ба тамос мебуред, занг мезанед. мана инам вафли меган, дарвозаи вафли, листошам 1.5 сиёҳай ба қувват буромадаги, профилои 4x4, нархаш 6500, качествои нағза инам. мана ина чихеле ки медонед, классика меган, дарвозаҳои инам беҳтаринай, хеле узорои вай дорад, классика аҷоиб буромадаги. нархаш 9000 сомон, листои сиёкати, ападелкаш ҳаст 7500, листои 1.2 кати, ин листои 1.8. шарнирошам мана шарнирошам бинед, шарнирои калон ба обналичка, коробка, установка, доставка. худо хоҳад нархои дастрас мебарем, ҳамаш падключ часпонда метиҳем. чихеле ки шумо мана ин модели нава дидед, модели ковуни меган, инам аҷоиб буромадаги, симои ковуни ка сохтаги, модели навай. нархаш 17000 сомон шуд. бурда, часпондан, ҳамаш. сифати кора мана худатон мебинед. видео аин тамошо кунед. мизоҷои муҳтарам, нархои дастрас. адреси мо худатон нағз медонед, бозори иброҳимбек, магазини 4, магазини қобил. номерои мо 918 72 77 77. бародаро, ин дарвозаи 4x2 печатное ки шумо мегуфтен, ҳамоай размераш 4ай, паҳмиш, баландиш 2.5, талшинаи листаш 1.2, нархаш 2800 сомон. бурда, часпондан, ҳамаш кати. або мана дорем, мана ин стили она инҷо ҳаст, хайтек стил мегам, паделкаи хайтека ин. ана инам метонед шумо дастрас кунед. нархи ин 3400 сомон. 3400 сомон бародаро. 4x2 инам. он авайша, он ростанги ам дидед ака. ана авай ростанги ам модели навай. бо ини хайтеки нава задем. мана ин сервис вет. дар инҷа я сервис вет дорем. ана инам стили фасонай ба классикаи ҳилҳила ки бисёр надора. ана листошам листои 1.5. нархаш, нархи дастрас 4800 сомон. бурда часпонда метиҳем. ҳамаш қатиб бурда часпонданаш. ина бо хайтеки паделка дорем. унҷа камтарак торикай. сурат ҳаст, суратша мепартоем бо. ина ман ишам гиред. мана 4800 сом. инам фасон буромадагия. 4800. нархои дарвозаҳои мо ака аз 2800 сар мешад. ҳозиража то 22000 сомона дорем. оли бо суратошам ҳаст, суратошам мепартоем, мебинед. мана ин дарвоза баландиш 2.60, паҳмиш 4, профилои 6x4, листои 1.5 сиёҳай, 4800 сомон. установка, доставка, ҳамаш дадурушай бародаро. нархои дастрасай. ин дарвозаи 4x2.60, нархаш 3800 сомон шид.
материалош ҳам материалои навзай, стили нав, моделои навай. бародарои над сехи мо ҷои тайёркуниш чӣ хеле ки дидесед, мана бекраска шумо якум даст 918 72 77 77 якум дастаи мана инҷа мо тайёр мекунем, унҷа мефурӯшем. мана ин бекраскошай, инаи дароза севуним ба дувнимай 4300 сомон, 600 сомон. Листиш 1.3. Ин инҷа мо бародаро тайёр мекунем. Мана дарозое дидесед. Любой размер, любой вид. Тамоми намудша мезанем. Агар интернет ёвадем ягон фигура да? Мисол шумо ҳамона дида тайёр карда метавонед? Метавонем любой намудша. Тамоми ҳамин суратча партоян ҳамаша месозем. Бо мо я варианти чиш нағзай ака дарозара мо мебурорем. Бекраска клиент ба нишон метиҳем чӣ хали материал кати задесем. Баъд клиент мебиёяд бекраска қабул мекунад, ба мо краска мекунем. ин хали бае ки бинад дар ҳақиқат ҳамин чӣ хали материал ай. Мана ино дарои фақатной ай, ҳозир тайёр нест. Мана тайёр карда истодем. Листошам бинед, профилошам профилои сиёҳ кати задагӣ ай. Нархш нархои дастрас ай. 3700 сомон шид. Бурда часпондан, шиша, пиша ҳамаша зада метиҳем. Оли бо ма суратошам дар мобайни вай мепартоем, тамошо мекунем. Дарои фақатноиҳо аст. аз 450 сума сар мешад, ҳам хеле боло мерад да. Ай узори ҳамун дар вобаста. Инаи дарозои 4 ба 2.5 нав краска кардесем, печатной. чӣ хеле ки гуфтано нархои арзонаш. Мо тамоми нарх ба дорем охи аз 1900 сар када то гуфтам ку 22000 сомон, 23000 сомона зависит аз материало. Мана ин ҳаст печатноиё 3500. ин 1.3 кати кадагӣ. Бо ҳамина паделкаш дорем 2200 сомон. Мана ин чӣ хеле ки мебинед 2200 сомон. ҳар як чизаю просто материал бо фарқ мекунад. 09 12 07 ҳозир биромадагӣ ай. анаваёшам арзон ай. бо мана инҷа ҷои краска кунимо мана чӣ хеле ки шумо мебинед. як хело бо ай дига кас мегира мега мана мо худмон мебурорем ку ин якум даста якаҷон да. ҳамаш мо худмон мебурорем, худмон мефурӯшем. нархои ба дастрас кардагием. Аку ин заказ шудагиай, барам як свет кардагиам. Ин заказ ай. Як ин пад заказ ай ҳамаш. Арзону қимат ҳамаш ҳаст. Инам ҳамун нарха. Ин 3300 сомон шид. 4 ба 2.5 болош маҳкам ай. оли бо ин ду свет мешавад, золотисти светам хуш мешавад. ҳозир ин як свеча задагӣ ай, дуюм свечам мешавад. ин каравото размераш 3 ба 2 разни свет, мана саус коричневый, бо мана ин светла, мана ин дига светаш бо. Размер 3 ба 2, нархаш 1600 сомон. бо доставкаам дорем. дуруни ҳамин Ленинский районда боша, доставкаш бепул. дар болои портер дидем шумо, болош кришашуно пластмасӣ, размераш 2.20 паҳмишай, баландиш 2.30 ай. мана ин кришаош кати ҳамаш бурда доставка карда метиҳем. ин новинка ай, 4800 сомон шид. мана ин сиёе ки якум мебинед шумо, мобайниша куза ай ку, ин ҳамин 4900 сомон. бо мана инҷа сидениё аст. дар ин болои мошин мебинед дута сидени качелик, ман ино сидениё 800 суми ва качеликаш ҳам 2500 ай. бародаро инаи качелик, каравот, перила, решоткаи тиреза, тамоми намуди ҳамин чизе ки металл кати мешавад, бо ҳамин рақамо метавонед дастрас намоед. 918 72 77 77. мо метавонем мана ин ҳозир бо ба шумо суратҳое нишон дода истодем. шумо метавонед ҳамин рӯи суратҳо интихоб кунед да, чизе ки ба шумо маъқул аст. шумо метавонед ба ҳамин рақам. баъд адреси мо бозори Иброҳимбек, ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район. бо дар шаҳрам дорем точкаҳо. шумо муфассалтар бо ҳамин рақам мана 918 72 77 77 дастрас менамоед. ино дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. барои пешрави канал дастгирӣ кунед дӯстони азиз. нархҳои ягонча дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. ай шумо боша якта лайк дӯстони азиз. саломат бошед.